рӯзи аввали пур кардани дархост барои иштирок дар лотареяи грин-карди Амрико дар Тоҷикистон. шуморе аз ҷавонону миёнсолон дар навбат истодаанд. Фарзона бори аввал бахти худро месанҷад. Реклама дидам, ки барои грин-карта пур кардани барои ҳамиҷа омадам. Хай барои хондан, барои дониш, барои кор кардан. Дига барои ҷо чӣ меравам? масъулони марказҳои пур кардани дархост барои ширкат дар лотареяи грин-кард мегӯянд, таваҷҷӯҳи сокинони Тоҷикистон ҳар сол ба ин бахтозмоӣ меафзояд. ҳанӯз то оғози рӯзи қабули санадҳо аллакай шумораи зиёди орзумандони кору зиндагии беҳтар дар Амрико дар чунин марказҳо ҳозир шуда ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод карданд. бале омадистанд. уже мо аз моҳи сентябр анкета қабул кардистем. имшаб соати 9 шаб уже онлайн сайт ҳуй мешавад. мо уже сар мекунем пур кардана. аз паго уже мо онлайн уже сар мекунем, ворид мекунем анкетаро. лекин аксарият мардум бисёр мебиёнд, пур мекунанд, оилавӣ, муҷаррад, ҳар хел пур кардистем. нархи хидматрасонӣ барои сабту ворид намудани санад барои ширкат дар лотареяи грин-кард барои як нафарро 50 сомонӣ ва барои оилавиро 150 сомонӣ муқаррар карданд. ҳуҷҷатҳо паспорти дохилӣ, агар ки загран дошта бошанд, загран биёранд. Загран муҳим нест, яъне паспорти дохилӣ дар кор мешавад, баъд шаҳодатномаи таваллуд ҳатман дар кор мешавад. ки ҳамин ҷои таваллудшон хато набошада, барои ки гузаштанд паспорт истифода нагардонанд, отказ нагиранд. пешниҳоди санадҳо барои ширкат дар лотареяи грин-кард 4 октябр оғоз шуд ва то 7 ноябр идома хоҳад кард. иёлоти муттаҳида ҳар сол тавассути корти сабз барои 55 000 нафар дар саросари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомату корро дар ин кишвар фароҳам меорад. имсол дар Тоҷикистон тақрибан 3400 кас баррандаи корти сабзи Амрико шуданд. солҳои ахир ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистон, ки аз бекорӣ ва маоши кам дар дохили кишвар ва бархурди номуносиби пулис дар Русия ранҷ мекашанд, бо ҳар роҳи худро ба Амрико мерасонанд. бархе тариқи бахтозмоии грин-кард ва баъзеи дигар тавассути Мексика, ки роҳи осоне нест.